мегӯм ҳами оиди ҳами лесидан масалан дар комментариҳо гапҳои қабеҳ бисёр дар ютуби тоҷик маро пас зад, маро мисол тамоми вуҷудаш мисол маро пас зад. И ки буд? И ҳамон одам буд ки ман оли наворша мемонам. Ҳамон одам. Вай ин гапҳое аст ки пушти ютуб рӯзаҷо мерам қисимачҳое мефурӯшам қисимач қанд дорем ку як хӯрак кислеса ки кучкар бобои қанд донжан ҳама гандони кончнен ин ҳама оптум ҳарсета кашидаги мара гирифти наворка у вақт ман намедонистам ки ҳамин мара хутон бибине навор. салому алайкум оҷиҷон. ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракот. мегӯм ҳами оиди ҳами лесидан масалан дар комментариҳо гапҳои қабеҳ мегӯянд бобо мелеси ҳами гап айҷо бурмадагия ҳами сабабгори ҳами гап кияй ку ҳами мардума бифаҳмон. акун баъзе мардуми мо бисёр мардуме ҳастанд ки як кинаву кудурат доранд. баъзешон бахшиш ман мардуми тоҷика ҳамавақт маърифӣ мекунам бо як мардуми бо фарҳангу бо маданияту тамаддундору таърихдор ман мисол маърифӣ мекунам. лекин ҳамин гапе ки мисол чӣ гуфтагиям ки ман агар ҳамин гапа марам такрорам кунам дига ҷои айбу шармш намонда ки мелесам. ман маҷбур шудам ки ҳамин видеоро ба сами шумо бирасонам. чӣ хатогиҳое кардам ман ба сами шумо бирасонам видеоро ки вақте ки ман аслан номи ӯ бародарам намегирам. бигӣ номша бигӣ. Не, ман номша намегирам. ман забонам намепечам номша бигирам. барои ки бисёр дар ютуби тоҷик маро пас зад, маро мисол шарманда кард, маро мисол ба тамоми вуҷудаш мисол маро пас зад. И ки буд? И ҳамон одам буд ки ман оли наворша мемонам. ҳамон одамай. Вай ин гапҳое аст ки пушти ютуб да ду ҳамсоя ҷанг мекунад, ду акавдадар ҷанг мекунад, ду мисол ҳамқишлоқӣ ҷанг мекунад. Валлоҳи қасам чӣ қадар гапҳои қабеҳ мегӯянд. оё как будто мардуми мо ин гапҳоро нафаҳмида боша, якум бор фаҳмида боша ям яй. Как будто ки надиден, ҳамин гапҳоро намешниден, на якум бор шиниден, ин қадар мисол ба бобом маълумат мекунад ки ира специални мара айрӯи намедонам бахилишум кардан, айрӯи чӣ кардан, пушти экран запис кардан. ман ба шумо бозам такрор мекунам ки ман мисол одами солхӯрда ҳастам. ман мисол бисёр мушкилиҳоро дидагиам. асаби ман мумкин ба асаби ҷавонҳо хароб шудагиам. вақте ки мара гирифти наворка у вақт ман намедонистам ки ҳамин мара навор кайса. мара вақте ки навор кард баъд ман мисол дар ҳамуҷа ба эҳсосот дода шудам. ҳамин мелесим ҳамин чиз вай худаш гуфтагиай, вай худаш пештар гуфтагиай, вай чӣ қадар гуфтагиай ҳамин гапа мара озин ман наворша мемонам. факт қатӣ. вай чӣ қати аст? хеле галасаҳоиш аст. галасаҳои ҳамин аст. бо нагем монтаж карда. галасаҳои ҳамин шахс аст ва сурати худшам мебурем мемонем. чӣ қадар ки ту мара пас задӣ. вай аллоҳи пок медоне ки ту кӣ, ман ким, дигараш кияй. барои ҳамин ман ҳеҷ вақт ба ин мисол ман якум ба фоҳишагӣ, мисол ба ҳаромхӯрӣ, ба қартабозӣ, ба ягон кор ман моил надорам. ман ҳастам. ман хел одаме ҳастам ки чӣ хеле ки ҳаст ба як конкурсбозӣ хеле нестам. ин рӯз ман маҷбур шудам ки рӯи навор бурорам. барои чӣ? ира ку ман фақат нисбати ҳамин бародар ки мо ҷанг хӯрдем, ҷанҷол хӯрдем, қариб ба хона клетӣ мезадем. ман ҳамин гапа гуфтам, дашном додамаш. ҳамин ман дашном додам ҳамун шахса ки ӯ шахс мисол аймада баттар ман як шахсията гуфтагиам. ин як қавма гуфтагиай. маҷбур шудам ки ман ҳамира болои навор бурам то шумо будонед. ин гапа ман ҳамина гуфтагиам. дига ягон шахсията гуфтагӣ нестам. барои ҳамин бародаро накунем хеле видео накунем. ман ҳамагӣ якним солам дар ютуб ман нафаҳмидам ки чико кан дар кор дар ютуб. фаҳмидӣ? ягон ҷои ваиш неста. барои ҳамин худтон бибине навора, фикр кине, қазоват кине ки бобора чӣ хел давадид кардан, аз ақл бегона кардан ба гуфтан ин кора. биё узша гап намезанам дига. худтон қазоват кине ва бисёр комментариҳои бад нанависен. как будто шумо малоикена ки мо ягон одами гунаҳгор. рӯзаҷо мерам қисимачҳое мефурӯшам қисимачҳои мерам ҳамшарита гойда мебинӣ ки пулша наметем фаҳмидӣ. пулша наметем дар даҳанаш мегӯм пул наметем мегӯм ки иҷода куса пула карен мегӯм даҳан бепула даҳанои мачҳоеро гойдан дар кора гуфта дар даҳани я бевай мачҳое мегӯм мебинам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. як
бобои қанд дорем ку як хӯрак кислеса ки ҳархи хишадиёнагида медода ку я ҳарром одамай ку биромадай мега хатлонӣ ти касе боши дама алоқа биро бобои қанд хатлонӣ наздикида меравад душанбе мо мебинем таки кунша чихе мелеси ти уже омӯхта шудаги ку кунлесида омӯхтаи ку бо мери бо катиш ачоқ мекунӣ аммо хатлонӣ ти кофтести как будто ки ти петух намедони кие вай хатлонӣ ти гуфтести вай одам идибек ном дора идибеке ки данайза шабида будакта аном идибеке ва ти я ҳарром одами ти кучкар мугамбо ҳама петухен мардуми моҷир омаден реклама карден я бозии ҳарома кидат карден гирехте рафте кайф сафо кара гаште рутон сиё петухои ҳаром мугамбо кучкар бобои қанд донжуан ҳама гандони кончинен ин ҳама оптум ҳарсета кашидагиё